баррасии муроҷиати истифодабарандагони сомонаҳои иҷтимоӣ сабаб шуд, ки нисбати ронандаи автомошини тамғаи Mercedes-Benz таъсиррасонии ҳуқуқӣ татбиқ шавад. Ронанда Аҳмад Каримов таҷҳизоти равшанидиҳандаи ғайристандартиро дар нақлиёташ истифода бурда, ин амалро дар шабакаҳои интернетӣ намоиш додааст. насб кардани таҷҳизоти иловагии берунии равшанидиҳанда ба воситаи нақлиёт ва паҳн намудани навори хусусияти худнамоӣ дошта дар шабакаҳои иҷтимоӣ сабаб шуд, ки масъулини шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ, раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes-Benz Каримов Аҳмад Абдусамадович соли таваллудаш 1998 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ба ҷавобгарӣ ҷалб намоянд. сабти видеоӣ, ки ронанда намоишкорона зимни идораи сабукрав дар назди варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти шаҳри Хуҷанд таҷҳизоти ғайристандартии равшанидиҳандаро ба кор андохта худнамоӣ мекард, ба шабакаи Instagram роҳ ёфта, вокуниш ва шарҳи истифодабарандагони шабакаро ба вуҷуд овард, ки милитсияро бетараф гузошта натавонист. ҳама видеоҳо мебурад, ҳама нигоҳ карда сохта буровардам, мумкин набас ин дафъаш такрор намешавад. ин қоида вайронкунӣ Аҳмад Каримовро ҳамчун ронандаи беинтизом шинохта гардонид, зеро риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ барои ҳар як иштирокчии ҳаракат дар роҳ новбаста аз мавқеи иҷтимоӣ ва мансабӣ ҳатмӣ мебошад. нисбати ҳуқуқи вайронкунанда тибқи талаботи моддаи 316 Кодекси ҳуқуқи вайронкунӣ маъмурӣ протоколи маъмурӣ тартиб дода шудааст, ки ҷавобгарӣ дар намуди ҷарима аз 3 то 5 нишондиҳанда барои ҳисобҳоро пешбинӣ менамояд.